امشب چینل. با اشتها شام بخیر тамошобинони азизи телевизиони Душанбе HD. Ново насаб ман Муборис Усмонов ва ин барномае аст ки дар ин барнома шумо хӯрокхӯриро неву хӯрок пухтанро ёд мегиред. Имрӯз чун нарвақта ман танҳо нестам. Имрӯз дар меҳмонии мову шумо сарандаи шӯҳратёри тоҷик Шаҳроми Абубакр. Ман шуморо хушомадед мегӯям. раҳмат бурҷон, саломат бошед. Ба ошхонаи мо раҳмат барои даъвататон. як салом пайғом барои тамошобинони мо. албатта салому алайкум ба ҳамаи тамошобинони телевизиони Душанбе ва ба шумо Муборис ва ба барнома раҳмат барои даъвататон. ва мо Ташаккур. тайёр ҳастем. Тайёр ҳастем. Мо Албатта. инро мефаҳмем худ ҷозӣ. Маҳсулотҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. Дида истодаем. Барои чӣ ин маҳсулотҳоро интихоб кардем? Чӣ хӯрок мепазем имрӯз? номи хӯрок шӯрбои замбурӯғӣ. Шӯрбои замбурӯғӣ ё ин ки грибной суп? бале. Кадом маҳсулотҳо лозим аст? маҳсулотҳо замбурӯғ, Замбурӯғ, мурғ, мурғ, укроп ва картошка, картошка, панири Мулоим. мулоим. панири мулоим. албатта панири Беҳтари- мулоим Беҳтарин. бо об. Боз об. Бале. Умуман ин хӯрокро шумо худатон дӯст медоред ва фикр мекунам омодаам мекунед. албатта вақтои охир ман хӯрокро бисёр истеъмол мекунам Бисёр. ва бисёр ба ман хуш омад ва ба ман маъқул шуд. ман Барем? амира истеъмол ва тасмим гирифтем ки амира пешкаши мухлисонга. Пешкаши мухлисон гардед. Беҳтар. шурӯъ мекунем. Шурӯъ мекунем. Аз чӣ Албатта. шурӯъ мекунем? аз об инҷа об гирифтем бурҷон ва об қариб ҷӯшида истодааст ва мурғро Чӣ қадар мурғ лозим аст? мурғро нимашро мегирем. Бояд чунин мурғ бошад, мо нимашро интихоб мешунем, кори тезтарро ҳам гиред. Агар хоҳед. Ё ин барои шумо қулайтар аст. тестар Ман чӣ кор кардам метавонам барои шумо кӯмак кунам? Ё ки ман тамоман дар кор нестам. Ё ки ба халқи ягон саволаро теву хаб кунушин. савол тамошо кухай Хуш. омӯз. Омӯзам. Аз кортқабиятон маълум мешавад ки ягон чизро омӯхтан номумкин аст аз шумо. кортҳо кундан охи Борис. Як чиз дигар аст ман Шаҳром бо анамин чиз кортро тез мекунам одатан. Агар шумо донед. Ана кортескуниро аз ман ёд гирифтед. Ман ҳайронам ки шумо аз шумо хӯрокпазиро ёд мегирам. зиёд мегирем бозҷон. Хуш. Умуман фаъолияти сарояндагии Шаҳроми Абубакр муддати чанд сол шуд ки аллакай давом мебарад? Зиёда аст 10 солам шуда бо. албатта 11 сол шуд. 11 сол шуд. албатта аввалин суруди ман ки ба мухлисо писанд омад суруди Фариштаҷон буд. соли 2006 буд, наврӯзи 2006 дар 2006. албатта Муаллифи суруд ки буд? оҳанги Файзали Умар суханҳои халқ буд ва Ва шумо бори аввал интернаро сабт кардед ва ворид шудед ба олами мусиқӣ. ба олами мусиқӣ не рости ба олами мусиқӣ аз хурдӣ ворид шуда ҳастам. Хуш. ва Зеро шумо дар оилаи санъаткор. албатта ман дар олаи Мадаратон таронаи иҷро мекарданд, баъдан хато накунам амакҳоятон, дуруст? албатта Бале. Дар оилаи санъаткор будед. Ва ин чиз сабаб шуд то ин ки шумо низ касби сарояндагиро интихоб намоед. Мо мурғро гирифтем, ду тақсим кардем, ворид мекунем ба Албатта. даруни обе ки ҷӯшида истодааст. Акнун метавонем ки обро баландтар кунем ки камтар намак ҳамроҳ мекунем ва ва мо намакро камтарак мекунем ки барое ки панир камтар шӯр аст Намак бо инҷо дорад? замбурӯғ ҳам шӯр аст намакдор аст ва мо намакро камтар мекунем. фаҳмо. Ин барои мо лозим нест аллакай? Не. Дуруст? ба мо лозим Барои нест мо лозим нест. ва картошкаро гирифта ба Ду тақсим мекунем албатта. ё ки боз ҳам калонтар мекунем? не ду тақсим мекунем Ду тақсим бояд бошад. қадари Ду тақсим. Хӯроке ки худи ҳозир мо омода карда истодем барои чанд нафар ба ҳисоб гирифтед? ҳеҷ пости барои 2 нафар Чанд то картошка истифода мебаред? 3 то картошкаро ду тақсим карда ба дохили Об мекунем. об мекунем. Онҳо бояд баробар ҳамроҳи гӯшт ҷӯшанд? албатта албатта Бояд баробар ҷӯшанд. баробар ҳамроҳи мурғ То ин ҷониб чанд альбом нашр кардед Шаҳром? як 4 альбом пурра дорам. 4 альбом. 4 альбоми дорам ва боз дар як альбоми нопурра дорам ки Боз як альбоми нопурра доред. пурра аст албатта рӯзҳои наздик ба анҷом мерасад. Ба анҷом мерасад. Замбурӯғро мегирем. Хуш. боз коса Коса лозим аст барои мо? албатта
ва ин душтак бале хуш бале даромад бояд мо обашро ҷудо кунем албатта хуш ана минтавр чӣ қадар барои мо замбуруғ лозим аст кифоя аст ҳамин ё ки боз илова кунем метавонем илова кунем биёд ҳамашро истифода мебарем кам аст ба фикрам ҳамашро метавонем истифода барем бале обаш лозим нест тамом обаш лозим нест барои мо фаҳмам баъд аз он чӣ кор онҳоро реза мекунед албатта хуш реза мекунед консерти якаи шумо кай дар назар аст ёд дорам ки тақрибан 2 сол пеш консерти якаи шумо буд ба ин наздикӣ консерт нест сабаб дар чӣ консерти яка насиб дар ният ҳаст мумкин ки ҳамин тобистон ҳамин тобистон албатта ҳамин тобистон моҳҳои гармӣ дар амфитеатр ки толори тобистона аст албатта ният дорум ки як консерти озод яъне ки консерти озод зинда озод бепул гуфтанин бепул не консерти зинда бепул ша агар барои ман боша ба ҷону дил бепул вале ман мутаассифона мутаассифона реза мекунем майда бояд кунем аз Албатта. муайяншудаи худ майда кунем ин чӣ гуна ҷӯшида истодааст шаҳром хуб аст хуб аст дар ҳолати хуб қарор дорад беҳтарин дер ё зуд ин касби сарояндагӣ ба ниҳояти худ мерасад аз кадому шояд шумо дар хона тарона иҷро мекунед яъне масалан дер ё зуд фаъолияти мо қатъ мешавад масалан баъдан шумо чӣ кор кардани ҳастед масалан умуман дар зиндагӣ ягон кори дигар доред айни замон ба ғайр аз сарояндагӣ албатта дар зиндагӣ мегӯям ки ба як мард чил ҳунар кам аст бале ошпаз шумо ошпаз дар зиндагӣ умад агар ҷиддӣ ҳарф занед ҷиддӣ ҳарф занем ба тиҷорат ҳам машғул мешавем Ба тиҷорат ҳам машғул. албатта фаъолияти алоҳидаи шумо ин фаъолияти тиҷоратӣ аст яъне ки дигар фаъолият доред Албатта. ки бо тиҷорат машғул мешавед яъне ки агар фаъолияти сарояндагиро ҳам қатъ кунедам ҳаст фаъолияте ки шуморо метавонад ки хӯронаду пӯшонад албатта беҳтарин дуоимо чунин бошад раҳмат худи ҳозир як таронаи зебои шаҳроми абубакр баъд аз чанд дақиқа боз бармегардем ба суҳбат бо мо бошед идома дорад барномаи бо иштиҳо дар телевизиони душанбе бо шумо борис усмонов ва имрӯз дар меҳмонии мову шумо сарояндаи шинохтаи тоҷик шаҳроми абубакр мо омода карда истодаем ҳамроҳи шаҳроми абубакр имрӯз шӯрбои замбуруғӣ бале бале мо худи ҳозир мурғро вориди обе ки ҷӯшида истодааст андохтем баъдан картошкаро камтар намак равондем камтар интизор мешавем ки мурғ мулоим шавад хушнупазад ва як бор мебинем дар чӣ ҳолат аст марамад дар чӣ ҳолат аст дар ҳолати хуб аст ё ки дар ҳолати хуб аст камтараки дигар интизор мешавем камтари дигар интизор мешавад замбуруғҳоро майда кардед чанд муддат пас метавонем ки замбуруғро ба даруни галамон деги мо ки ҷӯшида истодааст андозем камтар интизор мешавем мурғ ки пухт тайёр шуд мурғро мегирем реза мекунем устуғонҳояшро ҷудо мекунем ва гӯшти тозаашро боз ба дохили дег меандозем ва замбуруғро ҳамроҳи мурғ ва панири мулоимро бо якҷоя карда омехта мекунем ва камтар сабр мекунем тайёр мешавад беҳтарин аз ҳама лаҳзаи хушбахттарини ту кадом лаҳза буд лаҳзае ки ту гуфта метавонӣ ки ман 100% дар анамун ва хушбахт будам мешавад ку ҳар як инсон дорад чунин лаҳза ростӣ ёд надорам ҳар лаҳзаи ту аз хушбахтӣ иборат аст албатта раҳмат кем ростӣ ёд надорам ки лаҳзае ки дар ҳаяҷон будану ва бисёр хушҳол шудану фаромӯшнашаванда мисол ёд надорам чунин лаҳзаро ёд надорам аз ҳама лаҳзаи ногуворро ёд доред лаҳзае ки бадтарин лаҳзаи шумо буд бадтарин лаҳзаи ман албатта буданд мисол дар хурдсолӣ ман дар мактаб як тупи бачаи ҳамсояро кафонда будам ва ай ҳамон кӯча гузаштан дар рости гап камтар метарсидем ки боз назанад албатта ай ман камтар калонтарак буд ман дар синфи 4 ё 5 мехондам баъдан гузаштан умуман аз пеши ба хонаи шумо рафтан аз назди хонаи онҳо гузаштан лозим будан ба фикрам не хайра дуртарак буду лекин хай бачаҳо мисол ҳамсолҳои ман бозӣ мерафтанд ба варзишгоҳ ба бозӣ мерафтам ман рости гап ғайрат намекардам ки ба ҳамҷорамон бозӣ кунам ҳамиш ба ман бисёр
сахт мерасид сахт мерасид ки ма наметавонам равам. баъд муддате гузашт тупша баргардонда додам баъдан баъд озод шудам бо озод шудам. оиди тарзи либоспӯшии шумо ман бисёр аҳамият метиҳам дар саҳифаҳои иҷтимоиам шумо акс мегузоред бисёр вақт мо дар он ҷо френд ҳастем ан ҳамин тавр гӯем воқеан тарзи либоспӯшии шумо ғайриоддӣ аст ва бениҳоят ҳам замонавӣ аст ягон кас барои шумо кӯмак мекунад не рости гап ягон стилист мисол надорам ягон надоред ягон нафаре кӯмак барои ягон шахсе нест ки мисол маро ёрдам кунад албатта модарам оилам мисол пеша биромадан як бор мепурсам ки созай хелай созай созаям хай баъдан мегӯяд ки хай мешава бисёри вақтҳо агар зур боша мисол беҳад зур боша баъд зебо бошад зебо бошад ба оилам камтар мегӯяд не медиба мегӯм хай ин тавр ки бошад хуб боша хуби хубай нишонаи рашк аст албатта нишонаи рашк аст шумо оиладор соҳиби чанд фарзанд шаҳром рости фарзанд надорам оиладор ҳастам оиладор ҳастед албатта фаҳмо беҳтарин мо орзуи онро дорем ки як дастаи футбол шавад оянда албатта раҳмат барои таваннёр хуш ҳар як инсон орзу дорад аз кӯдакӣ то ин ҷониб ҳаст орзуҳо ҳаст мақсадҳо дар кӯдакӣ кадом орзуи шумо буд ва амалӣ шуд ё ин ки нашуд орзуҳои кӯдакиятон то ҳол орзуе ки мисол гуфтен амал шудагӣ ки ба амал расидагӣ албатта ман шукрона мекунам ки ба ҳамаи орзуҳо мисол расида мисол оиладор ҳастам падару модари хушбахт дорам мисол хушбахт ҳастам ин аст орзуи албатта орзуи беҳтарин ман ҳамяе ки ҳама вақт танам сеҳат боша наздиконам мисол бародарам ҳама вақт танашон сеҳат бошанд саломат бошанд ва обод бошем беҳтарин хушбахти ман орзуи ман ҳамяе дигар ягон орзу надорам ташаккури зиёд шаҳром оби мо ҷӯшида истодааст дар он ҷо камтарак дига сабр мекунем камтарак дига сабр ҷавоб мекунем аст камтар вақт аст камтар дигар вақт хомтарак аст шаҳром саволи дигар агар шумо $1,000,000 медоштед якумин шуда ба чӣ корҳо онро сарф мекардед $1,000,000 $1,000,000 аввал ман $1,000,000 медоштам хуш албатта ман аввалин орзуи ман аввалин кори ман мисол ман оянда албатта мекунам ният дорам хуш як хонаи бепарасторон ба хона бепарасторон хонаи бепарасторона албатта як тӯй мекунам тӯи калон мекунам тӯи калон албатта аввалин кори ман аввалин коре ки ман тасмим гирифтагӣ ҳастам пешаи саволи шумо ҳам ман фикрора кардагӣ ҳастам кардагӣ ҳастед кӯмакам мекунед ба фикрам албатта албатта кӯмак мекунам мисол ният дорам ки кадомаш ки оиладор нестанд албатта оиладор мекунам кадомаш ки суннатӣ тӯи суннатӣ мекунам албатта ман ҳамин чиза мисол дар гардани худам камтарак қарз медонам қарз медонед умуман гӯем агар шумо $1,000,000 медоштед он гоҳ ҳатман як фонди хайриявии махсуси шаҳроми абубакр албатта бё дар бораи фейсбуку инстаграм ҳарф мезанем ба фикрам барои санъаткор як чизе аст ки ҷудонашаванда аст ҷузъи ҷудонашаванда мегӯем ту бисёр мешинӣ саҳифа дорӣ доим расм мемонӣ баъза вақт мебинам вақте ки акт мемонӣ дар он ҷо бо забони англисӣ мухоботашро мемонӣ яки комментарияви барои чӣ забони англисиро хуб медонед албатта ман забони англисиро хуб намедонам лекин ҳаракат мекунам албатта оилам мисол бисёр хуб медонам забони англисиро мисол оилам менависанд ҳамонҷо азбас ки мисол сомонаи инстаграм ки дунявӣ аст албатта дар тамоми дунё мисол забони англисӣ забони дунявӣ аст забони дунявӣ аст бароим бо забони англисӣ менависед шумо наменависед янга менависанд бо забони англисӣ яки ҳамсари шумо бо забони англисӣ доим менависанд ман мегӯям барои чӣ шаҳром бисёр акс мемонаду боз бо англисӣ менависад янга буданд ҳамашро менависанд бароим дар фейсбукам фаъол аксҳои ғайриоддӣ ана гап дар куҷо аст ана гап дар куҷо аст аксҳо шайхид моя ман шуморо мешиносам шахсан худатон ҳаракат накардед ки масалан забонро омӯзед ба пуррагӣ масалан забони англисиро ҳаракат мекунам ҳаракату дар ҳаракат ҳастам ки мисол омӯзам албатта дар хона маълима дорам мебиям меравам дарс медиҳам албатта беҳтарин шумо кадом ихтисосро хатм намудаед ман донишгоҳи миллии
тоҷикистонро хатм намудагӣ Хат бо ҳастам. ихтисосӣ? Албатта бо ихтисоси иқтисодчӣ иқтисодчӣ. ва боз дар маълумоти дуюм дар донишгоҳи Славяне юристи байналмилалӣ, международный юрист Ҳуқуқшиноси- байналхалқӣ. Худ. ҳуқуқшиноси байналхалқӣ бо. Ман як чизро ин чизро гуфта будам ки миш дар Тоҷикистон дар муд аст умон ҳуқуқшиносӣ хондан намедонам барои чӣ бо кадом сабаб. Рости гап ҳуқуқшинос дар мо бениҳоят зиёд аст, а? Дар на танҳо Диплом дар куҷо истодааст? Аз ҳама саволи мум диплом дар куҷо истодааст? Дар дипломи болои не диплом дар фаъолият аст. дар фаъолият аст. Албатта диплом дар фаъолият аст. Ба ҳайси ҳуқуқшинос дар ягон не корхона кор мекунед? ҳуқуқшинос не оли ман маълумоти диюм Нагирифтед ба пуррагӣ? нестам. Не маълумоти диюм ман хатм кардагӣ нестам. Мисол хатм мекунам ва ҳозиражда дипломи аввалам дипломи донишгоҳи миллӣ дар фаъолият аст. Дар фаъолият кор карда Албатта истодед. кор карда Ба истодааст. ҳайси иқтисодчӣ? иқтисодчӣ ҳуқуқшинос албатта на барои он ки мисол ягон ҷо фаъолият дошта бошӣ ё мисол барои Шахсан барои худатон хонда албатта истодед ки ҳар барои як ки инсон донед. бояд худро донад. Рӯзона ё ки ғоибона хонда? ғоибона Ғоибона хонда албатта истодед. ғоибона мисол рӯзона камтар вақт нест тӯйҳо маъракаҳо ғоибона хондастем. ғоибона хонда истодед. Албатта дар зиндагии ҳар як санъаткор ҳастанд аз ҳама мухлисони ашаддӣ. Шумо гуфтам ки буданд чун мухлисоне ки масалан доимо аз хафоятон мерафтанд, хонатон мезананд, ҳатто рақами телефонатонро нав кардед мегиранд занг мезананд ба шумо. албатта рости будани хали Ягон ҳолат шавқорасо нақл кунед барои мо. хай будан ҳам ҳолатҳо ки мисол занг мезаданд меомаданд мерафтанд мисол дар хона хай биҷои намебарафтам пеш мебурам. Мебуромаданд. Аллакай медониста ки шумо куҷо меравед. албатта донишгоҳ кадом қаҳвахона мерафтам пеша омадам қаҳвахона штагия хай будан ҳами ҳолатҳое ки мисол гиҷое мерафтам пеши пайгирӣ мекарданд ҳамин идҳо наздик шудаву нашуда ки тӯфая чанд рӯз пешакӣ мегирифтам тӯфоя ҳамиш хуб буд. Тӯфаҳояш хуб аст. ҳамаш хуб аст. Худашонам чонам хубан раҳмат барои дастгиришон. Ман албатта санъати ман барои ҳамон аст. албатта санъати ман мисол тамоми фаъолияти ман кори ман мисол ҳамаш барои мухлисо аст. мисол бойгари ман онҳо ҳастанд. умуман ҳамсари шумо ба ин чизҳо чӣ гуна назар дорад? ҳамсари ман рости гап ҷанг мешавад ягон не ҷанг чӣ ба мешавад ман санъаткорам мисол мефаҳмад ҳамдигарфаҳмӣ бояд бошад. ҳамдигарфаҳмӣ аст. албатта ман санъаткор ҳастам мисол ман оилама ҳурмат мекунам оилама маро ҳурмат мекунад мисол байни мо ҳамдигарфаҳмӣ ҳаст. ҳамдигарфаҳмӣ аст. ман симай мисол мухлиси санъати ман хай ҳастанд ки мисол яхелиш мисол ошиқ ҳастанд мисол хай бо ман ора мефаҳманд ба тарзи мисол оддӣ карда ки ман оиладор ҳастам ман дӯст доред маро неву сурудҳои маро? албатта сурудҳои ман мисол барои шумо аст ҳамаи санъати ман барои шумо аст. беҳтар. Ҳамин хӯроки шумо ҳам барои мухлисонатон аст. албатта барои мухлисо аст. агар шумо ба як ҷазирае меафтодед ки ҷазираи кашф нашудааст ва се ашёи асосии лозимае ки ҳамроҳи худ мегирифтед ба ин ҷазира рафтан кадом ашё шуда метавонад? яъне ки дар он ҷо ҳеҷ чӣ нест. ё ки дар он ҷо ҳеҷ чӣ нест? ман танҳо. шумо танҳо? хай дар он ҳолат ашёи се ашё се ашёи ки шумо мегӯед ки барои шумо лозим аст ман ҳатман бояд бо онҳо равам ба ҳамон ҷазира. хай аввал як корт як корт. хуш. як корт. интихоби хуб ё интихоби хуб. интихоби хуб. як корт. боз чӣ? боз боз? либос дорум? бале либос доред. бо вай панири мулоим. панир дар он ҳолат он чизе ки шумо дидед дар хотират панир дар он ҳолат дар хотират хуш боз чи корт яке аз чизҳои лозима. корт гугирдона боз чӣ? боз корт гирифтем оташ гирифтем боз чи як чиз дигар боз чӣ дар метавонам? як декча як декча. тамом декча беҳтар дигар ҳамаш зиндагӣ кардан мумкин аст. умуман интихоби хуб интихоби хуб. ман бори дигар ба шунавандаҳои мо мегӯям ки як чизи дигар аст ки воқеан онро интихоби хуб гуфтан мумкин аст. ин тамошо кардани барномаи бо иштиҳо ва тамошо кардани навори навбатии шаҳроми Абубакр. бо мо бошед. мурғ тайёр шуд аз дохили дег мебарорем марҳамат ҳозир инро ба
мурғро ба лари мегузорем? не Инро. Хуш. Ана меда. замбурӯғро гирифта Хуш. Баъдан баъдан мурғро аз мурғамон пухта лакай. Ёки қариб ки пух. не пух Пух беҳтарин. Хуш. Мурғро боз майда мекунем ёки не? не майда мекунем Майда мекунем. Фаҳмо. Картошка меистад? картошка албатта дар чунин ҳолат мемонем ва Хуш. Майда мекунед, а? Бемиёд хуб пухтааст ростига. Хуш. Майда мекунем, баъди майда кардан чӣ кор мекунем? баъд бо ба дохили дег Боз меандозем. албатта Майда кунем бояд. не на он қадар майдаё намо устухонҳояшро ҷудо карда Устухонаш бояд ҷудо шавад, а? албатта Фаҳмо. Кадом жанри филм барошон писанд аст? ростӣ ба ман филмҳои Ҳиндӣ маъқул аст? Не. Хайрият. филмҳое ки роберт де ниро нақш мебозад Писанд аст барош? албатта бисёр писанд аст як вақто дар амрико Оо! боз бисёр филмҳо Бисёр филмҳо. албатта лицо с шрамом Лицо с шрамом. о, Боз кадом филм? боз зиёд филмҳо ҳастанд Зиёд филмҳо ҳастанд ки шумо Албатта. дӯст. Шерлок Бисёр. Холмс барошон писанд аст? албатта Шерлок Холмс. Албатта, Шерлок Холмс. Мавсими чормашро тамошо кардед ба фикрам, а? не ростӣ тамошо То накардам мавсими сеюм тамошо кардед. то мавсими сеюм ва А. бисёр бародаро ҳастанд ки тавсия доданд ки тамошо кун Тамошо кардед. ва о, Шерлок Холмс. албатта тамошо мекунем Вақти холигиро бо сериал тамошо кардан мегузарам. ва вақти холигӣ ба варзиш машғул мешавам Ба ва варзиш бисёр вақти холигӣ баъд кино тамошо мекунем сериал сериал тамошо мекунед. албатта Кадом намуди варзиш? бисёр теннис боз мекунем Теннис. тенниси калон Теннис калон. баъд оро туро додани бадан фитнес Фитнес. кроссфит Кроссфит ҳам писанд аст, фитнес ҳам ҳам барои шумо. Фаҳмо. Дар як ҳафта чанд маротиба меравед? дар як ҳафта 3 маротиба Дар як ҳафта 3 маротиба. Албатта. Чанд соат машқ мекунед? 2 соат 2 соат. Кадом хӯрокҳоро истеъмол мекунед? ман тамоми хӯрокҳоро ростӣ гап истеъмол мекунам Ягон парҳез нест. парҳез надорум шукрунаи худо аз ягон чиз Чизе ки маъқул аст барои шумо мехӯред. албатта чизе ки маъқул аст писанд аст Мехӯред. Хӯроки дӯстдоштаи шумо кадом хӯрок аст? хӯроки дӯстдоштаи ман вақтҳои охирам е Вақтҳои охир грибной суп. грибной суп То грибной суп, ош ош. То ош, то ош то ош, ош беҳтарин. тайёр шуд бо картошкаро ки дар дохили дег буд бисёр вай мекунем Баъд майда шавад, а? Албатта. Об кунем умма. О, беҳтарин. Мешудааст ку? албатта Ошпаз кор педа мешавад. Дар ошхонаи Садбарг. Фақат пирашкӣ мепазед. барои Дигари чӣ донишҷӯ не? барои донишҷӯ Барои донишҷӯён хӯрок. Муносибати ту нисбати мусиқии зинда ва фонограмма чӣ гуна аст? ростӣ ман тарафдори зинда ҳастам Зинда хондан. албатта мисол чанд хел ки имконият дорум чанд хел садо дорум чанд хел овоз дорум ҳамаро ман пешкаши мухлисон мегардонам мисол айвай зиёд ман дода наметавонам айвай кам дода наметавонам мисол хуб мешуд ки мисол зинда ҳамаш мешуд ва ман ният дорум дар ният дорум ки дар амфитеатр гуфта будам як консерти зинда озод ҳамаш ҳамҷо бозод Ҳар як асбоб бояд зинда. албатта ҷои худша мисол чанд сол шуд ман мира кӯшиш мекунам ки ҳамин тоза ҳамхел чизе ки ман мехоҳам ҳамун шавад. ҳамро пешкаши мухлисо гардонам мисол кадом суруди озод мисол як мухлис мегӯяд ки фалон суруд мада маъқулай мисол ҳадди имкон ҳадди мисол тавонои ман ҳамун суруда пешкаши мухлисо мегардонам умад як то як анзо нигарем як суҳбати озодам мешавад. суҳбати озод Як консерти суҳбати озод озод мешавад, масалан метавонанд барои ту савол тиҳанд дар бораи албатта дарбораи зиндагӣ дарбораи фаъолият дарбораи ҳам масалан шахсият беният ҳам фикри хуб як идеяи нав барои барпо кардани консерт. Чунин набуд. Бефоида гуфти дар барномаи пагоҳ шояд ягон сароянда консерт монад чунин. Ки медонад? ошавад Ошавад. Уман ту
оне ки масалан бисёри сарояндагон таронаҳои худро неву таронаи аз дигар мамлакатро мегирану масалан бо забони тоҷикӣ гирифта мехонанд. Ба ин чиз чӣ гуна назар доред? хайр ман ростӣ мисол ҳар кас метавона мисол санъата пеш бурдан. Ман зид нестам, лекин бо оҳангҳои хуб мекарданд. Оҳангҳои тоҷикии мо мисол оҳангҳои халқи мо бойгони мо бениҳоят бой аст. Бениҳоят мисол классикои бой дорем. Мисол аз тамоми ҷиҳат мо мардуми тоҷик мисол бой ҳастем. Мо албатта оҳангсозои хубам дорем, классикои хубам дорем, мисол суханҳои хубам нависта метавонем, оҳангҳои хубам эҷод карда метавонем. Ва хуб мешуд ки оҳангҳои худмона мисол оҳангҳои мо мардуми тоҷика пешкаши мухлисону тамошобинони берун аз кишвар хориҷӣ мисол аз санъати тоҷики мо бохабар мешуданд. Мурғро андохтем, ҳамроҳ кардем ба ҳамун картошкаи мо. Картошкаи мо ба пюре табдил ёфт. Мурғро ба дохили дег андохтем ва боз панири мулоимро ҳамроҳ мекунем. ҳамроҳ мекунем. Мулоимро ҳамроҳ мекунем. Панири мулоимро ҳамроҳ мекунем. Маромад. Чӣ қадар бояд ҳамроҳ кунем? агар ки мисол порсияш калон бошад мисол зиёдтарак меандозем. Зиёдтарак Панирро агар кам бошад озӣ мо анамин ҳамашро не ҳамашро не. ҳамашро не. Ин тақрибан 200 грамм мебарад, бале? Албатта камашро мо ҳамашро не як ним зиёдтаракашро 150 грамм ҳамроҳ мекунем, бале? албатта 150 грамм панири мулоим. Як хосияти афзалиятноки ту аз дигар саёндагон дар он мебошад ки ту доимо таронаҳои хазин иҷро мекунӣ. Таронаҳое ки ғамгинона ҳастанд ва таронаҳои ошиқона ҳастанд. Доимо масалан бас аз ҳама девонагӣ ҳама фақат таронаҳое ҳастанд ки доимо ту зиқ ҳастӣ. Доимо менолӣ. ман фикр мекунам ки мисол хай ман барои ҷавонҳо мехонам. Барои ҷавонҳо барои ҷавонои ошиқ мехонам. Хай барое ки мисол сурудои ошиқи хубан ку. Ама мисол ҷавоно гӯш мекунанд. Агар маъқул нест гӯш накунед, тамома ҳам хел. Хай маъқул нест, ман иш гуфтам. Замбуруғро ба дохили дег меандозем. Хуш. Анаминтав бозам ёхта мекунем, бале? Албатта. одатан вақте ки ҳамроҳи сарояндаҳо ҳамсӯҳбат мешавем, мо ҳатман аз онҳо дархост мекунем ки ягон тарона иҷро кунанд ба таври зинда. Шаҳром ки худ тарафдори садои зинда, мусиқии зинда аст. Сараввал ман чиро дархост мекунам? Таронае ки ман дар ёдам аст вақте ки ман дар мактаб мехондам, ин тарона бениҳоятам машҳур буд, таронаи Фариштаҷону. Роман мехонем? Албатта. Рафтем. 1 2 3. ای پری روی صدف دندانو ای طبیبی اما درد جانو لحظه رفتنی تو بر یادو برای آمدنوت پزمانو فرشته جانم مکن خزانم سری زلفانت گل لبی خندانت گل منی عاشق از غمات چون بلبل ترانه خانم فرشته جانم منی عاشق از غمات چون بلبل ترانه خانم فرشته جانم. аҳсан бениҳоятам иҷроиши хуб. акнун ман мехоҳам ки ягон таронаи машҳуртари худро иҷро намоед барои мо. Шумо доред таронаи дӯстдошта дар эҷодоти худ ё ки ҳамаи таронаатонро дӯст медоред баробар? Албатта ростӣ ман ҳамаи таронаҳоро дӯст медорам. Ҳамаи таронаҳо барои ман дӯстдоштанист ва ман як суруд тайёр кардистам аз таронаи нави. Албатта аз устод Шодравон Зулфиқори азиз аст, устоди ман. Аз ҳамон кас як 4 мисраша замзама мекунем. Маромад. هنوزم که امیدی زندگانیست برای تو غزل میگویم ای دوست هنوزم که امیدی زندگانیست برای تو غزل میگویم ای دوست هنوزم که بهار است و جوانیست گلی روی تو را میبویم ای دوست هنوزم که بهار است و جوانیست گلی روی تو را میبویم ای دوست اگر افتم چودان از زیر پایت با مرزیات ها میرویم ای دوست اگر افتم چودان از زیر پایت با مرزیات ها میرویم ای دوست
غبار خاطری نکی تو را من با اشک شادی ها میشویم ای دوست غبار خاطری نکی تو را من با اشک شادی ها میشویم ای دوست. بهترین Саломон. таронаи воқеан ҳам пурмазмун. Ман ҳатто ба фикр фурӯ рафтам рӯзи гап. Ба як ҷаҳон ворид шудам, бозгашта омадем ба ҷаҳоне ки мо дар ин ҷо укроб реза карда истодаем дӯстони азиз. Албатта, укробро. Бале, ин барои хӯроки мо лозим аст. Албатта. Хӯроки мо лозим аст. Ва яке аз таронаҳои воқеан ҳам хубе ки дар иҷоди ту барои ман бениҳоят ҳам писанд аст. Ман шахсан худам чандин маротиба ин таронаро гӯш кардам. Ин таронаи баъд аз ҳама девонагӣ аст. Албатта. Ки барои ман бисёр писанд аст ин тарона. Баромад. Муаллифи ин тарона кист? муаллифи тарона Берӯзҷон Мирзоев, бародари ман, албатта Бародари Берӯз ту? Мирзоев, оҳанги Берӯз Мирзоев аст, суханои халқ ва Берӯзҷон ба ман оҳанга туҳфа кардагӣ аст. Туҳфа кардагӣ аст. Албатта. Умуман робитаи ҳамкорӣ ту бо бародаронат чӣ гуна аст? Бо Беҳрӯз Мирзоев яке аз аллакай ситораҳои нав аст дар олами мусиқии тоҷик. Боз бародарони дигара Достон, боз дигару дигар бародарон дорӣ ки қариб Албатта. ҳамашон тарона иҷро мекунанд. Шумо бениҳоят Албатта. зиёд ҳастед. ҳама оҳангу сурудҳо албатта дар якҷоягӣ аввал дидаме барои мо, баъд мисол оҳанги ман боша, барои ман боша ман месароям, барои Берӯзҷон боша Берӯз месарояд, барои Остон боша Остон. Мо дар сабти овоз дар студио мо албатта якҷоя якҷоя мерем. ҳастед. Албатта барои сабт кардани садо мо дар якҷоягӣ сабт мекунем. Албатта бо дастгирии ҳамдигар муносибати мо беҳтарин аст. Мисол ман ҳеҷ вақт мисол барои санъат мисол барои ваем мусибама бо бародарам ҳеҷ вақт кӯшиш мекунам вайрон накунам. аҳсан мегӯям, ин беҳтарин хислатҳои инсонӣ ҳастанд. Ва акнун таронаи дӯстдоштаи манро иҷро мекунед шумо. Албатта. بعد از همه دیوانگی بعد از همه آشفتگی توی کنار عشق من توی کنار زندگی بیا بهار زندگی توی تمام زندگی بعد از رازی نگفته بعد از راهی نبریده بعدی خزانی عاشقی بعدی تمامی عاشقی شدی کنار عشق من شدی کنار زندگی بیا بهار زندگی توی تمام زندگی. بهترین ман агар Шаҳром Абубакр консерти зинда барпо кунад, якум худам меравам билет мехарам, чипта Албатта, мехарам. раҳмат. Вақте ки таронаро ба таври MP3 гӯш мекунӣ, дар шакли MP3 гӯш мекунӣ ва вақте ки зинда иҷроишро гӯш мекунӣ, масалан дар иҷрои шумо онҳо аз якдигар фарқ надоранд, яъне ки то як андоза анамон серҳои компютерӣ истифода нашудаанд. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки сароянда воқеан ҳам соҳибкасб аст. Аммо ҳастанд баъзе сарояндаҳое ки компютерам ёрдам кардан наметавонад, зинда тамоман ин чиз нест. Ман фикр мекунам ки инро қадр кардан лозим аст, зеро миқдори чунин сарояндаҳо кам ҳастанд. Ман танҳо талаб дорам ки боз ҳам муваффақтар шавед ва ҳамин хосияти зинда иҷро намудани худро аз даст надиҳед. Раҳмат бозӣ. Укробро мо хуҷози реза мекунем. Укробро реза кардем. Резаи мисол майда майда реза намекунем. намекунем. Ҳам болои барози бош. барози хӯроки мо пухт ё ин ки Албатта, Шаҳром хӯроки мо тайёр аст. беҳтарин. Ман косаҳоро мегирам. Ман барои шумо кӯмак мекунам Шаҳром. Ман барои чӣ та як соат ҳамроҳи шумо суҳбат кардам барои хӯрдани хӯроки шумо. Мо худи ҳозир месанҷем ва иқрор мешавем ки Шаҳром воқеан ҳам ошпаз ҳаст, хӯрок пухта метавонад ё ин ки наметавонад. Марамат. Ҳаминтар беёнад ҳам бо иштиҳо менамояд. Фикр мекунам бо лаззат ҳам аст. бале ё ин ки бале? Албатта. бале. Ҳаминтар. қошуқҳо дар дасти ман, дар дасти Шаҳром. Акнун фурсати чашидани хӯроки шумо омода кардем. Шӯрбои замбурӯғ. Якум ман мехӯрам, маеш? Ман бо додан Некем рост ша. Чӣ гуна шумо худатон ба медиҳед? Не фақат некем рост шам борҷон. Ҳамин ҳаракат мекунам, бинатам гарм аст дӯстон. умед баро мебандам ки болаззат шудааст. боварӣ дорам то як андоза, вале ба ҳар ҳол Шаҳром,
ман барои шумо бе ягон сухани дурӯғ, бе ягон сухани таърифӣ ба тамошобинонам нигоҳ мекунам, ба шаҳрон бозгашта нигоҳ мекунам, боз ба тамошобинон нигоҳ мекунам ва мегӯям ки хӯроке ки шаҳроми Абубакр омода кардааст воқеан ҳам болаззат аст. Аҳсан. Мена худашам чунон хӯрда истодааст. раҳмат. Тез мехӯрем бакам. Як бор дигар хӯрам маёс. Бениҳоят болаззат аст хӯрокатон. Ман ташаккур мегӯям шаҳрон барои ки шумо имрӯз омадед, ин хӯроки болаззатро барои мо омода кардед. Раҳмат. ҳозир мо хӯрокро намехӯрем, баъзоне ки барномаам ба итмом мерасад, баъдан бешинем мехӯрем инро. Албатта. Хавотир нашавед, ҳеҷ кас намегирад хӯроки шумо. Тамошобинони азизи мо, имрӯз дар меҳмонии мову шумо сарояндаи шӯҳратёр исбот намуданд ки на танҳо ин нафар таронаро хуб иҷро мекунанд, балки дар ошхонаам воқеан ҳам ошпази соҳибкасб ҳастам. Ман аслан мегӯям барои шумо ин тӯҳфаи махсус аз номи ҳамкори барномаи бо иштиҳо, инам бошад мағозаи интернетии дастёр. Ин меваҳои тару тоза барои шумо ки боз ҳам машқ кунед, садоятон хуб шавад, зиндагиятон пеш равад. Ман ташаккур мегӯям барои шумо ва қайд кунам ки он маҳсулотҳое ки мо имрӯз истифода бурдем дар барнома, ин ҳамаш аз тарафи интернет мағозаи дастёр омода карда шудааст. Агар хоҳед ки ба хонаи худ маҳсулотҳои хӯроквориро дархост кунед, пас метавонед ки ба рақами 6060 занг занед ё ин ки метавонед ворид шавед ба сомонаи интернетии мағозаи интернетии дастёр cw.dastyor.tj ва дилхоҳ маҳсулоте ки барои шумо лозим аст метавонед дархост кунед ва дар муддати воқеан ҳам бениҳоят кӯтоҳ онҳо мебиёранд ва барои шумо дастрас мекунанд маҳсулотҳои хӯроквориро. Дастёр воқеан ҳам дастёр ва кӯмакрасони мову шумо аст. ин буд барномаи бо иштиҳо. имрӯз бори дигар такрор мекунам, сарояндаи воқеан ҳам соҳибкасб имрӯз ҳамроҳи мо буданд шаҳроми Абубакр. бо мо бошед доимо ва бо иштиҳо бошед. Иштиҳо бошад, ҳамаш дар зиндагӣ хуб мешавад. Хайр, то ҳафтаи оянда дар охир бошад як навори дигари шаҳроми Абубакр барои шумо пешниҳод мегардад. Бо мо бошед. имшаб ченнел